барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷаи барномаҳои Сормон Сафаров. умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед ва худованд кунад ки ҳамеша тани ҳар яки мо шумо солим боша. мо имрӯз дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки бисёре аз тамошобинои мо дар ин маврид савол метиҳанд барои баста шидани роҳҳо ё барои карантин дар Федератсияи Россия махсус шаҳри Москав. аввалан ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. шумо медонед ки ман конкурси хидмат гузаронидасам ва дар конкурси ма 5 дона телефон ва 1 дона мошин приз мондагиаст. шахсиятҳое ки дар конкурс иштирок карданиянд ё ки аллакай иштирок кардан, номи инстаграми ма дар рӯи экран ҳастад. дуромада дар инстаграми ма обуна бишен ва маълумотҳо оиди конкурс дар инстаграми шахсии ма пешниҳоди ҳар яки шумо мешавад. ногуфта намона, дар конкурси мо 1200 дона билетаи ҳамагӣ ва аллакай 50% билетҳо ба фурӯш рафтагиянд, 50% дигаш мондагиаст. касое ки 5 дона билет мехаранд, 2 билети дига аз номи ма тӯҳфа карда мешавад. як билет 300 рубла дар бар мегирад. ба сумми тоҷикӣ бошад 45 сомон нархи як билет. ин аввалин конкурси моаст ва дастгирии шумо барои мо лозимаст. ҳама каса метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед барои харидорӣ кардани билет ҳам суҳбат мешем. номери WhatsApp дар экран ҳастад. дар номери WhatsApp бинависонед ва ба шумо коди картаи Сбербанк кароӣ мекунанд. 300 рубл мепартоен, иштирокчии бозии мо мешен. мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. чихеле ки мо чанд рӯз пеш видео кардем ва гуфтем ки дар Федератсияи Россия карантин мешавад дар шаҳри Москва ва бисёри нафарҳо дар ин маврид савол доданд. оё дар ҳоле ки карантин мешавад рейсҳо баста мешаванд ё ин ки не? хушбахтона рейсҳое ки айни ҳол аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия идома додастанд, парвозҳои худшона қатъ намегардонанд. касе ки билет харидагиаст ва ё касе ки билет хариданиаст озодона метавонад ки дар вақти ҳамун карантин биданам вориди Федератсияи Россия шавад. ногуфта намонад ки ин карантин дар Федератсияи Россия бо қарори президент ба имзо расидагиаст ва шурӯъ карда аз 28 октябр то 7 ноябр мебошад. тақрибан 10 рӯз карантин мекунанд ва ин карантин мақсадаш ҳамин ки корҳои санитарӣ гузаронида шавад. яъне ки дезинфексия мекунанд кӯчаҳоро, магазинҳоро, ресторанҳоро, умуман ҳар як ҷои ҷамъиятие ки ҳаст дар тӯли ҳамин 10 рӯз дезинфексия мекунанд, корҳои санитарӣ гузаронида мешавад. ва пас аз 7 ноябр бо ба мисли пештара ҳама кору фаъолияти худша давом додан мегиранд. мақсади гап, мавзӯи асосӣ дар ҳамин маврид буд ки оё парвозҳо қатъ мешаванд ё ин ки не. хушбахтона парвозҳо қатъ намешаванд. касе ки билет харидагиаст ё ки хариданиаст метавонад озодона ба Федератсияи Россия бирава. ягон қарор ба имзо расидагӣ нестае дар бораи қатъ гардонидани парвозҳо. тамошобинони азиз, ин буд ахбороте ки шумо мехостен ба ҳамин савол ҷавоб бигирен ва ба маълумоти ҳамаи шумо чизе ки айни ҳол ҳаст ҳамуро мо расонидему пешниҳод кардем. видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.